дар интихоботи президенти ҷумҳурияи тоҷикистон ки 11 октябри соли равон баргузор мегардад, дар ноҳияи шаҳринав 78299 нафар, аз онҳо 2000 нафар ки бори нахуст дар интихобот ширкат меварзанд ба рӯйхат гирифта шуданд. барои гузарондани ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар ҳавзаи интихоботии шаҳринав 17 ва дар 40 участкҳои интихоботӣ ба райдиҳандагон кабинаҳои овоздиҳӣ, утоқи модару кӯдак ва хонаи табибон муҳайё карда шудааст. ҳар як участкаи интихоботӣ бо маводҳои зарурӣ таъмин аст. Инчунин дар ҳар як участкаи интихоботӣ лавҳаҳо, гӯшаҳои иттилоотӣ оид ба гузарондани интихобот, яъне дастурамалҳо овезон шуда. айни ҳол участкаҳои интихоботӣ рӯйхатгирии аҳолиро хона ба хона ба этмом расонидаанд. инчунин бо маводҳои безараргардонӣ таъмин аст. хонаҳои модару кӯдак, хонаи тиббӣ омода ҳастанд. якчанд участкҳои интихоботие ки дар муассисаҳои таъссисоти миёнаи умумии ноҳия барои гузарондани интихоботи президенти ҷумҳурияи тоҷикистон ташкил карда шудааст, аз он дидан кардем, бо тамоми таҷҳизотҳои зарурӣ муҳайё мебошад. компютер, маводҳои иттилоотӣ дар бораи интихобот, рӯзномаи маҷаллаҳо ва дигар ҷиҳозҳои зарурӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. он маводҳо ва дастурамалҳое ки аз тарафи ҳавзаи интихоботӣ пешниҳод карда шудааст, таҳия ва баррасӣ карда шудааст. гӯшаи иттилоотӣ омода аст, хонаи модару кӯдак, хонаи тиббӣ, ҳуҷраҳои овоздиҳӣ, аз ҷумла барои маъюбон алоҳида пандусҳо ташкил карда шудааст ва ҳоло рӯйхати 1705 нафар шумораи овоздиҳандагон дар участкаи мо мебошад ва бо айни ҳол бо мардум фаҳмондадиҳӣ карда истодаем. дастурамалҳое ки аз тарафи ҳавза ба мо супориш дода шудааст, иҷро намуда, тасдиқ ва таҳия намудаем ва то ҳол то хабарнома ба аҳолӣ аллакоям номнавис карда шудааст ва тақсимот рӯзҳои наздик оғоз мегардад. дар участка ҳамаи ҳуҷраҳои овоздиҳӣ бо 3 ҳуҷраи овоздиҳӣ ки як ҳуҷра барои маъюбон аст ва 2 ҳуҷраи дигар барои дигар овоздиҳандаҳо ва ҳуҷраи тиббӣ, ҳуҷраи модару кӯдак омода аст. баҳри дар доираи талаботи конститутсияи ҷумҳурияи тоҷикистон, қонунҳои амалкунанда дар сатҳи баланди ташкилӣ ва маърифати ҳуқуқӣ, шаффофу озод, ба таври демократик ва бо иштироки фаъолонаи интихобкунандагон баргузорнамоии ин чорабинии сиёсӣ дар ноҳияи шаҳринав тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад.